Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай чанд дақиқа пеш дар турнири UFC Fight Night варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов баромад кард, ки рақиби ӯ варзигар аз Венесуэла Эрик Силва шуд. Дар ин навор мо барои шумо абзори тоҷикии ин муҳорибаро омода кардем. Ана дар охири навор бошад мегӯем, ки дар куҷо муҳорибаи пурраи онҳоро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати Шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд, ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. хотиррасон мекунем, ки ин сеюм муҳориба дар ташкилоти UFC барои Муҳаммад Наимов буд. ана барои рақиби ӯ бошад дуюм муҳориба ва муҳорибаи онҳо дар вазни ним сабук, яъне 66 кг баргузор гардид ва аз 3 раунд иборат буд. ҳозир бошад биёед мебинем, ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом расид. якум раунд оғоз шуд ва ҷанговарон дар маркази октагон вохӯрданд. муҳаммад якум рақам кор карда бе зарба фишор карданро оғоз кард. рақиб бошад лоукикҳои худро ба кор даровард, аммо бе натиҷа. баъди якчанд сония муҳаммад зарбаҳои теквандои худро ба кор даровард ва бо зарбаи тоҷикӣ бо зарбаи пои худ ба сари рақиб зада ӯро ба нокдаун равон кард ва дарҳол ба ӯ ҳамла карда хост, ки кори худро ба анҷом расонад. лекин рақиб ба по бархест ва муҳаммадро дар назди сетка идора кард. лекин бояд қайд кард, ки ин кори ӯ дер давом надод. муҳаммад корро ба дасти худ гирифт ва рақибро ба замин афтонд. ана рақиб бошад дарҳол таслим шуд, чунки ӯ осеб гирифт ва довар маҷбур шуд, ки муҳорибаро манъ кунад. ҳамин тариқ муҳаммад Наимов дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда рекорди худро 11-2 кард. ғалабаҳои худро дар ташкилоти UFC бошад 3 то кард. мо муҳаммад даста ва ҳамаи мухлисони тоҷикро табрик мегӯем. дӯстон, ҳамчунин мо хеле шодем, ки прогнози мо дуруст баромад. муҳорибаи пурраро дӯстон дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм канали мо дар описания ва дар якум комментарий закрепидшуда. танҳо ба ҳамин ссилкаи мо дароед, чунки дар телеграм аз номи канали мо бисёр каналҳо кушоданд. дар YouTube канали мо обуна шавед, то боздид хонаводу сарбаланд бошед.